бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо, пешгирии садамаҳои нақлиётӣ, беҳтар намудани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳҳо, чанди қалб вохӯрии роҳбарият ва кормандони масъули бозрасии давлатии автомобилӣ бо ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш дар истгоҳҳои пахтакор ва роҳи абрешими шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. муовини сардори шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ, майёри милитсия Раҳматзода Даврон оиди вазъи ташвишовари садаманокӣ дар роҳҳои нақлиётгарди шаҳру ноҳияҳои вилоят ва сабабу омилҳои он дар назди ҳозирин баромад намуда, аз ҷумла қайд намуд, ки мувофиқи маълумотҳои расмӣ дар давраи 7 моҳи соли ҷорӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 151 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 62 нафар одамон ба ҳалокат расида, 163 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. ҳамзамон сардори шӯъбачаи ташвиқот ва тағриботи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят бо овардани чанд далели садамаҳои нақлиётии ҳалокатовар, ки рӯзҳои охир рух доданд, мисол оварда аз вазъи интизоми бачагон дар давраи таътили тобистона изҳори негаронӣ намуд. зеро маҳз дар ҳамин давра гаштугузори кӯдакону наврасон дар роҳҳои нақлиётгард бештар ба чашм мерасанд ва аз беназоратии падару мадарон онҳо ба садамаҳои нақлиётӣ дучор гардида зери чархи мошин мемонанд. танҳо дар моҳҳои июн ва июл бо иштироки кӯдакону наврасон 17 садамаҳои нақлиётӣ содир шуданд, ки дар натиҷа 4 нафар бачагон ҳалок гардида, 14 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. дар ҷараёни вохӯрӣ коршиносони бозрасии давлатии автомобилӣ аз ронандагони воситаҳои нақлиёт даъват ба амал оварданд, ки дар кӯчаву роҳҳо ҳамавақт бо диққату эҳтиёткор бошанд, ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мунтазам риоя намоянд ва ҳеҷ гоҳ ба садамаҳои нақлиётӣ дучор нагарданд. инчунин бо мақсади коҳиш додани сатҳи садаманокӣ ҳамарӯза аз тарафи роҳбарият ва ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ рейду чорабиниҳои мақсаднок гузаронида шуда истодааст. зимни баргузор намудани чунин чорабинии мазкур 4 ҳолати идора намудани воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳ хира кардашуда бе иҷозатномаи махсус, 2 ҳолати идории воситаҳои нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ, 55 ҳолати баланд намудани суръати ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда, 27 ҳолати саривақт пешниҳод накардани воситаҳои нақлиёт ба муоинаи солонаи техникӣ, 4 ҳолати гуфтугӯ бо телефони мобилӣ дар вақти ҳаракат, 16 ҳолати риоя накардани қоидаи интиқоли мусофирон, 4 ҳолати риоя накардани қоидаи сабқат ва дигар қоидавайронкуниҳои ҳаракатиро ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. бо боварӣ метавон гуфт, ки ташкил ва баргузории чунин суҳбату вохӯриҳо ва рейду чорабиниҳои мақсаднок аз тарафи роҳбарият ва ҳайати шахсии бозрасии давлатии автомобилӣ бо иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт ба беҳтар шудани интизоми нақлиётӣ, бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ва волояти қонун мусоидат хоҳад намуд.